Ягон бор киртаи сафед пӯшидагӣ? Чапана. Мегӯям, ки қатъи боис дазл группа мекунӣ. Рост? Дазл ё Шахер? Весна. Как весна твою. Ассалому алайкум, тамошобинон, бо ҳамума, бо хайлен якум бора. Хуш омадем ба канали Мирзошоу, зинда ва саломат бошед. Раҳмат калон барои дастгириётон. Гарани канал ништия ки баъд рафте саёз бо як чиз дига добавить мекунем, бо вообще гарен мешава. Бародаро, бачаҳои очаи ма, ҳама зинда бошед, раҳмати калон. Комментария да як чира валҳақ кардагем, просто ҳамуша медроен. Менависен, ман номрои WhatsApp мемонам, 20 сомонӣ хоҳем ки кор кунем, бо дальше дальше бо кор мекунем, агар чусту чолок. Салом алейкум, бачако, манам ҳаминҷа дар шиштагим, ака, мемонӣ, гап занем охи. Боз бебар, ман тра хушомадӣ мегӯм, охи ба гап зан. Хушомадӣ, Меҳроҷиддин, ране. Саломат бош, ака, Меҳроҷ, ака. Меҳроҷи холӣ. Паспорт. Салом алейкум. Хушомадӣ, Меҳроҷон, додар. Яъне чӣ хел ки шумо мешиносед, Ландмастер. Хайра, муаллифтон мекунам, мешиносенш, кияй, чияй, ӯ дареб нигирай. Уна ғамбемор дига шеч. Дар гӯшаш наушник. Дареб нигирай. Дареб нигирай, ранги дилай дар гӯшаш. Албатта, ӯ сартарош бо номи Шикорчӣ. Акай, акай, дале шӯхӣ мекунем. Меҳроҷ, короче, 10 саволаи барнома, саволои хай валҳақияй, камкам шӯхӣ омедак. Хандаш чӣ ба? 10 саволаи, бародарҷон, ягон барнома шӯхиам. Чӣ барномаро ягон ча тамошо кардагӣ? Вақт надорам, акаҷон. Не, савол просто накардагӣ, а? Хай, накардагӣ, фарқ надорам, ҳатто бояд нақл кунем, ки аввал чӣ хеле буд, чӣ хеле ҷага, ҳар чи як гӯё. Короче, саволай баъд охир хая ду мисраи шерай, тамом, ҳамақа чиз. Тайёрӣ? Мана фарқ надорам, мерам. Саволи якум. Дафкам, ягамам, як калима яга шӯй, барои мо айдием сар. Айдием сар мекунем. Саволи дуюм. Ман яга шу мебинам, да? Саволи дуюм. Ягон бор киртаи сафед пӯшидагӣ? Чапана. Ягон бор киртаи сафед пӯшидагӣ? Ҳовр не, ки рост пӯшидагӣ мешавад. Не, киртаи сафед мақсад. Пӯшидагӣ, значит. Бо мепӯшум. Бо мепӯшӣ? Мухлис шудай. Зинда бошӣ, пӯшидагӣ будай, бо мепӯша. Саволи дуюм. Роста як гап шунавидем. Мегӯям, ки қатъи боис дазл группа мекунӣ. Рост? Вай, бля, ин қадар гап ча ман медонистам, ки я чӣ мекунед, ба группара номша уже сар мекунед, барои ҳамин қабдай, значит. Савола ҷавоб те, хайр. Қатъи дазл мегӯянд группа мекунед, ростай? Ин маълума уже ҷавоб бош. Охи, бародаро бифаҳманд. Бародарот медонанд. Не, не, не. Дурӯға, ахи розӣ нашӣ? Ахир дазл ҳамин лен тра розӣ карда натонӣ, зинда бошӣ, гап нест. Саволи сеюм. Саволи сеюм. Интернети ма гирёна. Ин савол нест. Саволи сеюм. Возможно ҳастай, бо ки ай сар мисол группаи хезе дуюмбора бирай. Ман буромаданам да гуфтам, ки ман времени як хезе буромадагиам ва шояд не, шояд ҳеҷ чиза вақт нишон метаҳад. Барои ки ман дар трек ман буромадан да гуфта будам, ки давай то дидор, короче, як муддат мехоҳам, ки тоқа бошум, гуфтагим буда интервюом ва ҳеҷ чиза намедонам, хай мебинем, бо гуфтесам, вақт нишон метаҳад чиза. Вероятность бисёртар кадомаш дай? Нарафтан да. Шахе намемонад. Ай, блин. Ё ки дигар иҷозат. Иҷозат. Хай, мегемш ки иҷозат та, агар иҷозат дода набоша. Хай, саволо гуфтум пеш. Не, шӯхӣ мекунем, ачако, ягон чиза. Э, ё шост. Як савол дигар мету, Меҳроҷ, дар байни барнома. Мақсад ами т як киштида дар баҳр рафтестай, фаҳмидӣ? Гӯш ки савола: дар як кишти дар баҳр рафтестам, хелит як ҷои дига дорӣ, фаҳмидӣ? Ай пеши ду одам мебуроя, ғарқ шидестан дар об, як шахирач дазл коми амуро метавонӣ мегирӣ, як ҷо дорӣ, як зур нест савол. Холи мерам, дальше мерам. Як он кас дига боз даст. Ҳеҷ вақт айпиши автобусу кишти сир накард. Мақсад Дальше мерам. Намегирӣ ё? Яки боз яста ягон одами дар. Агар ҷои ҳар ягон кас дига боша, мегирӣ? Не, ман медонам, чи прикол ҳои дига дохи. Не, ин савол ами қая серьёзно. Не, намегирим ягон. Тоха мерам. Ман мебидам, ҳар душа мегирифтам. Худо мепардам. Да. Шумо бурена, шуморо намегирим. Саволи дигар. Қатъӣ нави ки МС ягон бор сменаотон алиш карген? Чӣ беҳтари саволо навистӣ? Не, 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 не. Саволо рафташ навистагия. Накардаги. Не, не. Раҳмат калон. Саволи дигарӣ. Хай, туфтатарин репера пурсидагиана, ҷавобшам гуфтагӣ. Хай, хай, ки мнение айта ҳар одам чӣ дора ки. Ман ҳамҷа, даже ҳамҷадам гуфтадам, ки фикри шахсӣ май, шояд барои мухлисои вай ман туфтатарин бошум. Ман И ҳар одам фикри, ман иҷа гап надорам, мақсад ира барои ҳозир ман чӣ мет барои бади бадтарин, не, репер туфтатарин не, репери бақувваттарин ба гуфти ту дар Тоҷикистон? Барон, барон, барон. Ба гуфти ту? Ба гуфти бисёриё. Не, ман савол то қадар тай. Барон. Барон. Саволи дигар: ай ҳама батле ки туда бисёртар маъқул, амро бисёр тамошо кардагӣ, мақсад Ай ҳама? Не, ай ҳама, ҳо, общий Тоҷикистон, тоҷико. Ба фикр ман Райдер Стёпай, барои ки повтор Якумаш ё тамошо дуюмаш? кардем. Не, якумаш, и дуюмаш батлам набуд гейм, барои ки як тараф сахт шудагия. Баъд аму дуюм ай худма қатъия лиг се бор тамошо кардагим, бисёр таъриф кардагиан. Ман гуфтам, чизи зурӣ дошта бошам, чиз не ки ай Райдер Стёпара бисёр тамошо кардагием. Чор, панҷ бор даже. Значит, Охи зур гузаштагия. Ин савол буд просто. Раҳмати калон. Оз иҷа саволҳои хеле чӣ мешава, мисол, ман ду гапа мегӯм, туда якча выбор мекунӣ. Кардӣ? Ку. Ягон чӣ ба тез буд шудан саволҳо, ягонча пропуск накӣ? Не, вроде би. Биё, Speed Limit ё ки классика? Ҳар душа мешава выбор карда иҷа. Не, ту якча бояд выбор. Не, ман фаҳмидестам, да, классика Speed Limit карда мешава. Не, хайна. Ин савол Speed Limit қатъи ҳамун классика, не, чӣ? Speed Limit ё ки оста? О, медленняк якон хеле. Медляк. Сум ё реп? Охи, чиза чизои неправильно ба неправильно мондагия карда мақсад. Хай, и бояд ҳам бемаъне боша. Барнома. Ягон барнома, ягон кино дидаед, ки Мирзо боша, ба маънӣ боша? На ягон барнома, на ягон кино, на ягон вайн. На ягон реп, ягон вайн. Реп. Значит, дишая тамошо карда нестите. И равиши гап дар прикол ай, брат. Гапи рост хостам. Реклама метро ки надара. Та агар вайни бемаъне гуфта бошӣ, значит, дишая тамошо накардагиите. Значит, реп ё сум? Реп ё сум? Ҳозир сум. Сум. Барои ки сум боша, реп мешава, рост. Тобистон ё зимистон? Тез тез бугне ки. Зимистон. Дазл ё шахер? Э, зинда бошӣ, Меҳроҷон. Хай, чия, шӯхия накун. Е, ман мефаҳмам, мефаҳмам. Саволое метиҳам, ки бояд ҳамон одам ҳамонро барҳақ бошад. Накун. Мегзарем ба охирон бахши барнома, ҳамун мисраи шере, ки бояд ту ба урусӣ перевод кунӣ. Мара любой приказ бугу, акай, немерам, мекунам. Чӣ ба? Просто мара чун медонам, ки наметавонам шази. Туро ранги май урусида. Ман хеле барнома дар бача. Биё, акама мегӯм, шта бикӯ. Биё. Биё. Ман охи дар барнома не каги ҳама метона. Инаш. Охи блайз ира бояд ту мекардӣ. Инаш. Не. Дар дилут ғаму ҳасрат меравам аз кабугу. Нами ғам ҳасрат чӣ мешавад русӣ? Страда. На сердце ғам ҳасрат чия? Много страдал. Охе, на сердце много страда, я уйду из твою. Ман меравам аз канор. А, я уйду из боком твою. Аҳдам бишикастам. Аҳдам чӣ мешид? Ваъда чӣ мешид ба урусӣ? Ман медонам. Обещал, а? Обещать сломаю. Буду сломать. Аҳдам бишикастам. Хазон гашт боғу баҳорам. Хазон гашт боғу баҳорам. Хазон, ана хазонш чия? Нистапа. Нистап. Эй, ра ман наметавонам. Хазон мегӯ. Обещать буду сломать. Хазон. Хазон шуд. Парк весна. Парк весна. Парк весна. Представь. Короче, вайра медонистам, ман худ мекардам, охи ман барои ҳамун тура савола додум, барои ира бояд мекардӣ. Гӯё лен кардаш. Инам тари мекард, агар мекард мақсад. Я савол дигар дар охири барнома, я навор карден, канали нав карден, дунёи нав, дар он бора ягон чӣ мегуфтӣ, чӣ буд, ман нафаҳмидам. Рӯз гап талантҳоро даъват мекунӣ, уҷа реперҳоро даъват Ранги мекунӣ. Садои кӯчак касе ки дидаги боша, хитонам бади. Ман уҷа баранда будум. Эй, баранда будӣ? Ҷонон омад. Дуюмаш дар ҷонон шида буд. Короче, ҳам хеле барномаи ранги садои кӯча, типа не ки сифати баланд, мақсад сифат гуфтам, овози ҳамаша дар назар дорем да, ҳаму рафти съёмкаш. Уҷа чӣ кунам бояд, ба онҷа иштирок кунам бояд, он бар чизи те? Иштирокчӣ бояд таланти мусиқиша. Не, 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 бояд обязательно дар ҳамаи дохили ҷумҳурӣ бошам, бале. Ва талант, чӣ таланте ки дар мусиқӣ дора, фарқ надора вай чӣ жанр дай, мо талантша дар дохили мусиқӣ мехоҳем фаҳмем. Ва ҷои якма 2000 сомон интизора гапо ва плюс бо як клипи дигар, ки клипам не худаш тоқа. Хай, бо желаниша мебинем, хай, бо талантша мебинем да, мақсад ки мебура. Яке маъқул шуд, мақсад ҳамакаса мекунем, хай, доваро якҷоя мекунем, яке шуд, хоа мисол якҷоя мекунем, хоа хча тоқа як клипи хеле грандиозне, ки ёзи мақсад клипҳоро медонем. Клип плюс 2000 сомон подарка, мақсад ҳардаш. Дуюм ҷода 500 сом плюс клип, бо сеюм ҷош хай ягон як туҳфае, ки ӯ махфия да, мақсад. Сюрприз мешавад. Бояд якма сюрприз мекунем, хай, сеюмаи сюрприз нормально. Бидрои, бачо, чия канали дунёи нав дар бидрои ҳамин 61-ёро чо то дӯст доштагиай, ҳамин 61 дунёи нав 61 дай ку нави хеле ҷурагӣ сахт дай, хай, нормальный. Барои ҳамин канала дунёи нав мондагиай. Касе талант дорад, дар ҳамон канал бидроя. Касе мехоҳад репер шава, ман ба худо то ҳозир ҳама блогер шудагӣ менависам, ки ака, репер бисусу, ман на репер, репери бақувват бидроен, мақсад худтона бисанҷене, талантро нишон биден, соҳиби 3000 сомон шавад. Номи канал, бачаҳако, гуфта намонем, дунёи навай, проектам номаш дунёи навай. Касе ки мехоҳад иштирок кардан, дар инами инстаграми Today Staff бинависад, дар инстаграми акай Мирзо Алек подписаться кунад, дар инстаграми ман подписаться. Бачаҳо, ай барнома дар гапҳои охирш бисёр мерава. Чира гуфта намедонам. А, вызов те кира мехоҳӣ буд? Ман вызов барнома. Короче, бачаҳо, ҷа навистем, ки гуфти ака, баъди батл шона, батл нав гузаштин, ҳамин имрӯз бучидаг, мумкин видео 3-4 рӯз пас брояд. Батл ҳамин рӯз бучид, иншоалло даъватш мекунем, рад накунам, меёремш. Ман касе не ки ҳамин барнома вызов додагӣ, омодагӣ нестам. Ё худат вызов. Вызов ҳеч қабул намекунад ғайри Азизев. Хай, вызов те. Азизев омодагия? Не. Карлион. Урам бисёр нависагӣ ана ки ба худо. Майли, на Карлион. Карлион да. Азиз, вызова қабул ку, бачаи оча. Хай, Азиза, иншоалло метонем. Мақсад ман медонам, ки дӯсти наздике, просто приколотон туғрӣ мегира. Баъди худорам гуфтам, ки вызов те, фикр фикр гуфтам, ки ам одаме ки бидони, ки баъд як ти даёҷади гуфтам, мешава, бародар, айвам. Хай, азиза бачаҳако, касе савол дора, Карлеонда дар таи инами видео бинависам ва саволоро мехонам. Саволое ки нормал не, қад ному фамилиятон мегирам, ҳамон саволоро номи шумо дар барномаи оянда, ҳар як барнома як чиз, як чиз добавить кардан гирифтесем. Саволои шуморо дар таи, саволоро дар таи ҳамин барнома бинависед, дар Карлеон савол бинависед, ман мехонам ва алҳақ мекунам, мегиремш. Обод бошем, бачаҳо. Ҳам комментарияро бинен, дастгирӣ бинависед дар номерое ки ҳоз ман мемонам, ватсапи мае 20 сомонӣ. Давай. Валҳақ. Валҳақ. Бошем.